дигар ҷо хнука вале ов спед накарда хнук шава ё ки айтаҳ ов гармай туда-суда. Не бародаро, аз ӯ тарафи океан як одаме ҳаст ки дили ӯ ба хмон месӯза, ӯ ҳар рӯз дар дуруни баҳр киптилник мемонад ва баҳрро гарм мекунад. дар ин сурат дидан савол натем барое ки ман намедонам ҷавоби савола ки дар инҷа чӣ гап рафтеста. Вай либосҳои кияй? Не реально бародаро, либосҳои ки получается дево вуҷуд дорад? Возможно вуҷуд дорад. гази берси пропустит шава ва бумбра. Баъд дар отчёт менависанд ки сарбоз мурд дар натиҷаи бу кашидани гази берси. Бародаро ҳамада салом алайкум, хуш омадем ба канали ASM Шарипов. Ва бале, ҳар рӯза дар бораи дига хабарон бояд одам даракдор боша, не ки ҳаста хабарое ки одама хаста мекунад, одама зиқ мекунад. Ҳамин хотир биёед имрӯз як кам тарак видеои боли висёли тарак шава, суратҳоеро ки вақти мебинӣ сарада фикр мезана ки чӣ хел, яъне ки сари тара ҳамин сурат шикастанӣ мешава. Чӣ кор кунӣ ки бояд ки нашкана сарат? Дар видео ман секретшо мегум. ва бародаро, чун вақта ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардаги, агар ки ту варзиша бифаҳмӣ, битонӣ угадат карда кадом ҷанговар ё кадом бозингар ғолиб мешавад дар бои дар пешистодаш, метавонед дар бурди ӯ сум кор кунӣ. ссилка барои бозӣ кардан дар комментария закрепит кардаги ва фаромӯш накунед промокода истифода бар барои бонус ба даст овардан. ба ин сурат агар мо нигоҳ кунем, мефаҳмем ки дар ин торговый центр планши хел набуд ки бояд ки дар инҷа водопад боша. Барои чӣ ки инҷа лестницае, не ки барои бехатарии одамо знак мондан. Оҳиста пол лишпонакай. Лишпонакай? Тозунута лишпонакай. Ҳамада интересно чие ки хели табличко барои ӯ ки пол агар шуштагӣ бошанд, наметфаҳме ки ӯ тарае. Но лишпонак биданша баъд ба ҳамин табличка нишон метаҳанд. Аки типа агари табличка набоша, одам намебине ки пол тарае. фаҳмо, ӯ вообще лестница қати омадааст, ӯ овоз надора, наметова ку. Мо надистем қати шумо, правильно? Барои ҳам дар инҷа табличка дакора. ҷои хеле зур барои туалет. Хечи вақте ки дар озеро кататься кардаест, туалетро ки боши чӣ бояд берегаш зад кунӣ. вақте ки сурата мебинӣ, савол дат меояд ки ман бояд чӣ кор кунам? зад кунам, бирам, рост бирам, чап бирам, бипарам, чӣ кор бояд кунам? Чӣ хеле ки ман дар аввали видео гуфтам ки ҳозир ман мегӯям ки чӣ кор кунӣ бояд сард нашкана. ин савола наметӣ, ин суратода савол наметӣ, барое ки инҷа логика нест. ман фикр мекунам ки ай мошинат мефурӯй, ҳама астальни водителёро мегӯй ки охир он кияе? ки кадом тараф гузаштания, баъд айдамаш мере, тамом. ё хайна шумо варианти хитонро бигӯед ки дар ҳамин гуна светофор шумо чӣ хел мегузаштен, куҷо мефаҳмем ки ҳозир раи ту ай савз шудагӣ, барое ки дар болои савз бо сирхай, бо дар болои сирх чирнила. ман ба ширкатҳое ки утюг мебароранд як чӣ гуфтанем ки дар танаи утюг ё ки дар коробкаш бинависанд ки утюг барои ҳавор кардани либосай, барои мато, мӯи сар не. дар инҷа боша як одам азоб кашидааст ки ай таваллуд шудагиш муш ҷинҷалай ба утюг ҳавор кунад, ай не беақл боша мӯи ҳавора ҷинҷала кардааст. Ну ҷинҷала кардан ҳам ягон ҷои чиш нест, не ки ба багет. дар нигоҳи ин сурат дар шумо дар сартон чӣ фикр меояд? рӯзи на он қадар хуб дошт музикант? Возможно. арӯсиш ки датиш карда? Возможно. ойликша надодиянд? Возможно. мехост строитель шавад, не ки музикант шид? ишам возможно, барои дадаш кувалай. Так, анака савол, ман иша намедонам. И чие вообще? Инами чие? Сбой дар матрица? И реальния, яъне ки сбой дар реальност ё ки вообще чие? То есть духтар дар устал шудагӣ дар мобайни девор? Кие чие? Барои чие? Барои кие? ё ки ба фикри ман ки духтар йога заниматсия мекунам, хел он шанти он гуфта шудагие, дар чиво бисёр шудагие ки амунҷа проекти девор буда, девор сохтагиян, то есть ки ира абхадид кардиян, хер рост сохтиян, ира ғам надодиян, барое ки бошим ира бояд ира ғам надиҳем. вақте ки мепурсанд та чӣ кор кардааст, агар богӯ ки қатъия дусе мирғ дар ҳамҷа дроз кашидагим, мумкине ки хафа шава одам ё ки гапи тараф шутку принимат куна, ягон фикри дига куна. барои тасдиқ кардан ту метавонӣ намихе суратбигир рӯй кунӣ. Так, баъд ҳастай бо мирғое ки намо чунранги одамай, уже чӣ хел мекунӣ? Та пешониши маро менависмешда уже? Чӣ айрон шудесен? Просто пишак ай банкомат сум гирифтест, оли кош омадай да карташ. Ягон ҷои удивительнагиш нест. Чӣ? Ҳеҷ намегум ман. Сурати оддӣ ки пишак ай банкомат сум гирифтест, ягон ҷош необычный аст, не? Дальше мерем. дар вақти ин сурата дидан дар сари шумо чӣ фикр меояд? Ресторане ки дар дуруни овай? Не, одамо чӣ хел мехӯранд? Ресторан барои моҳиё? Барои моҳиё устал чӣ дар кора? Ресторан барои инопланетяниное ки дар дуруни ов мехӯранд? Не, хӯрок бемазза мешавад.
возможно дар ресторан овшон қоқ шудагия ва официанто яъне ки посудомоишико посудора дар дуруни бассейн ҷо кардан ёки чӣ ёки шумо вариантно дар комментария бинависед. Так тасаввур кунем бародаро ки шиштагии қат ягон рафиқат мехези мегӯи блин ман сари хестим ай хоб крана уй кардам ай дурунуш алау парид. Ну реально тасаввур кунем хе кора ёки хитум брен ам ягон рафиқтона мегапа бигед баъди гуфтан шумо реаксияи ҳамура нигоҳ кунем ки он чӣ хел шуморо нигоҳ мекунад ва дар гапи шумо чӣ мега. Баъди реаксияро дида пас баъд метавонед ам видеои маро нишон шуде. Ман наметавонам бифаҳмам ки чӣ метавонад биёяд ба дуруни крайни ки вақти ҳуй кардан аз дуруни ӯ алов бироя ва агар ягон чизи сӯзишворӣ ам биёя алов дар ҳамон ҳолате мешавад ки ӯра ягон зажигалка ягон чиз зада бошанд. Кӣ метавонад объяснить карда ин сурата вообще? Возможно объяснить шамияе ки одаме ки соҳиби ҳами кранай хеле сахт нагора ба фикрам барое ки уже ай крайник шалов биромадисе. Қошуқ бародаро қошуқ ҳам барои шумо чӣ метавонад бифаҳмед? Қошуқ ман шуморо гуфтесам ёки суратча нишонтон метавонам ягон чӣ фаҳмидин? Туалет унитаз ягон чӣ ну ничего туалет қошуқ. Ишна чӣ мегӯям вақте ки қошуқи қати туалет як ҷо кунем. Дар инҷа бисёр фикро меяд ки чӣ гуна якам қошуқ ба туалет омадай? Раз омада боша барои чӣ омадай? Ва хай омад бо чӣ ба обратно нарафтай? В общем гуфтам ку дар инҷа савол бити сурата мозгат мешкана бароям савол наметем. Агар ки шумо бидонед вариантотона метавонед дар комментария бинависед. дар вақти ин сурата нигоҳ кардан чӣ ба фикрат мезана? Одам табиата дӯст медора, мехоҳад табиата тамошо кунад, балета назм мебинад, роботора назм мебинад. В общем савол ту кӣ вообще? Ту кӣ? дар ин сурата дидан савол натем барое ки ман намедонам ҷавоби савола ки дар инҷа чӣ гап рафтеста вай либосҳои кияй? Не реально бародаро либосҳои ки получается дево вуҷуд дорад? Возможно вуҷуд дорад. ҳозир бародаро гап мезанем дар бораи бехишӣ бахшӣ ҳама хел гапҳо ёки дар бораи дилсӯзӣ ба природа ба табиат. Бале ки одам метавонад ки дилиш бусӯза дарахта барои скамейка мондан набра метавонад ёки дилиш бусӯза ё ин ки ай бехиширо набра. Не ки одам дар чиво метавонад ки беақл боша ки скамейкаро усутар начаспона ё ин ки дар чиво метавонад ки бехишиш ӯра намонд ки дарахта бубра а бехишиш монд ки гирд ба гирди дарахт ҳама хел ҷо кунад скамейкаро бомона. В общем и да ягон чӣ туғурӣ намегирад. ин одама наметавонем бехиш бигем. Агар ки бехиш мегуфтем усталай хел намебирид. ин одама наметавонем бигем ки в общем ин одам далбоёба. як д се сразу нависем бародар дар видеои ҳамин сурат шумо чӣ дидин? Намедонам шумо чӣ дидин надидин? ин як хамиякае ки шляпа дорад дар сараш. ҳамхи ҳолат шудагае ки ягон мошини ҷуратон ёки ягон кас вообще ғамаш мета бисёр ба мегӯяша ки биги бар мошинита дар мусорка парто. Агар ки одам ба гапи шуморо прикол нефаҳмид ина сурата нишон мешавед марҳамат мошинам дар мусорка партофта мешавад. ва бисёриҳо мегӯянд ки вақте ки мисол уже хунукӣ меояд дар асталнои ҷо дар баҳр об гармай. Ай чӣ хотир? Одамо мехезанд учёниҳо мегӯянд ки барои оне ки дар тобистон уже об гарм шудагия тамоми океан гарм мешавад дигар ҷо хунука вале об успед накарда хунук шава ёки ай таҳ об гармай туда-суда. Не бародаро, аз ӯ тарафи океан як одаме ҳастад ки дили ӯ ба хумон месӯзад. ӯ ҳар рӯз дар дуруни баҳр киптилник мемонад ва баҳрро гарм мекунад. ишта бародаро ман сухана дар шумо метавам яъне ки конусае ки дар раҳо мемонанд ва ин одамае ки специални костюм барои худаш тайёр кардагия чӣ ба ин сурата боша бародаро ман фаҳмонда метавонам. вақте ки мо шумо бекор мемонем чӣ кор мекунем? Мисол мумкин озир агар ман бекор монам ручкаҳоро мегирам иша ба далболоиш монда мегирам хел дафтара бо ай болошон хатя бояд ручкаро айтори дафтар монем ман наоборот барои бекорам кохи барои бо ҳамаира бояд хитал кардан бо ай сарака бо бигири бо поправить кунӣ бо ай тараф монӣ. ва ҳамаи хел бародаро мумкине ки одамое ки дастсоалҳо кор мекунанд мумкин ӯам бекор шаванд ва вақте ки ӯ бекор мемонанд марҳамат намихе чиз мекунанд. Медро ягон помешени ягон ҷо дар оҷа ҷоруб ай ҷоруб рост истодагӣ ай. То есть ки чӣ фикр мекунӣ? Возможно ту переместит шидӣ дар вақти Гарри Поттер. То есть ки дар дига савол дода наметавонӣ ки чӣ гапай дар ҷо яъне ки ҷоруба просто рост истодагиан бе ягон кор. ман бо шумо фикр мекунам ки озир Гарри Поттер ягон ҷо пайдо мешавад. қатъиён ӯ як ришта дига буд ва як ҷоруба мегира свор мешавад мара мега братан гир ядша паридем рафтем. Бренд магазин албатта агар ки шумо дӯст дорен
магазин бирем бигем братан та освежитель барои мошин бите бӯи колбасаи копчёни қатӣ. Агар ки магазинчи хафа шид тра бигае братан прикол кардасти ина видеои маро нишон гуштем. Марҳамат. Освежитель бо бӯи копчёни колбаса. Агар ки мо шумо мошина айбу ягон хӯрока агар освежит кунем, и одам наоборот бо бӯи колбаса освежит мекунад мошина. дар байни тамошобинои ма ҳастаи одамое ки аз парвоз дар самолёт метарсанд. Агар бошем бинависен ва ин савол дам ҷавоб бинависен ки вақте ки шумо дар самолёт парвоз кардан метарсен чӣ кор мекунем барои тарси худтона поворот кардан. Наистин ана ки шумо тасаввур кунед чӣ гуна одам метавона боша ки бургери сунъӣ тайёр куна қати худаш бигира бара бо ай ҳама да заруруш ие ки баробари худаш удам билет бигира, яъне ки ҷо бигира барои ура ва ура отдельни ҷода бишнона ва бо реминш банда бургери сунъира латагира короче немхелира. кие ки вақти хона да медроя худаш дар хона аю дара маҳкам мекунад. Бале мо ай хона мебуроем дара маҳкам мекунем мерем, не ки дар хона аю бо дарша маҳкам мекунад. ва ягон кас агар тара бига ки ту тарсончаки дарта маҳкам мекунӣ исусу ту смела метавонӣ бигӯӣ ки ман тарсончак нестам. Тарсончак ана хеле одама ин сурата нишон шуди. Я бор бардошт мо замокро тамошо кардем, чанд та замок ай. Агар ихе ҳолат да тақтақ мекунӣ айду рафиқат ҳам бига агарам хе замок дошта бошад мегӯ братан дарои када мегӯ баъди кор меом. бисёр одамора ҳози як уже қин шидагиай одами замбургаиздагира ай одами оддӣ фарқ кунӣ барои ки ҳози бо текст буромандагиай лав лунчона дам мекунанд. Ну всё-таки фаҳмонда мешавад ки бифаҳмонӣ ки одами замбургаиздагӣ чӣ гуна вид дорад. Не ки шумо метавонед бифаҳмонед ки вақте ки замбур бигазаш мошина чӣ хел вид дорад. Инам хеле бародаро. Ин мошини замбургаиздагӣ. Возможно замбури оҳанӣ, инопланетянин. Қати терминатор T-30 бар ҳамон қати омадагиай, в общем у мондак, замбур мондагиай, терминатор рафтагиай, ҳамои мошина газдагиай. Так бародаро, объяснение ин сурат ама дар шумо мемонам ки бифаҳмонед ки дар инҷа чӣ рух додааст. То есть ки сия сафед, сия сафед. Кунуш насани саги мубайинги кардан, саги мубайинги смирна рост додагиай. Дар уҷа бо як афсари дига, может я солдати дига, ёра чест додааст. Дар инҷа чӣ гапай? Ман намедонам. Так ин сурат агар бардор шумо объяснид кунед ки дар кадом ҳолат ин кор рух додагиай, чӣ хел шидагиай, яъне ки одам пош забитанировать шидагиай, чӣ рух додагиай вообще дар ҳамиҷа. Агар ки шумо фикр кунед ки фақат ҳамхеле хитрӣ ва ҳамхеле мухоливаткунира одамо метавонанд асобина сигано бо гудакошон шуморо ба гап мегиранд ва дастона бутен ман метавонам гуфта ки кашилёкат ҳози буд мешава, и хеле гапҳоро фикр мекунед ки фақат одамо метавонанд кардан. Не бардоро тамошо кунед ки чӣ хел мирғовӣ чуҷош қати соҳиби сумкара ба гап гирифтаистаю ҷик карда очашон долларро айдурун гирифтаистаю. Так ана инҷа идея меояд. Гӯшти мирғовӣ меган сахтае, овоз дора. В общем не ки бисёри одамо дар хонаҳошон мирғовӣ доранд. Вот она что, барои чӣ боян. Дар ин сурат мо чӣ метавонем гуфта? Одам ё ки вайронай, ё ки ховша нагирифтай. То есть ки подругом, яъне ки намедонам ма чӣ хел бифаҳмон ира ки одам дар хлеб крем шакидестай. Креми ки дар дастай рӯяи духтаро мекунанд. Ягон сабаби дига метавонад дошта боша, шумо бифаҳмонед бародаро. Ягон кас да встреча дошта бошӣ, бизанг мезанам. Алло, куҷодаи? Эмҷа як ҷо устал даштагим, як табуреткаи сирхи пластикияй, киртаву буруки джинс дорум, ремини коричневӣ дорум, туфлиёи крокодиловӣ. Совети крокодиловӣ? Не, крокодил, ямхе крокодил пӯшидагим. В смысле крокодил? Ямхе туфли дорум, даст по дора, кала дора, ва пӯшидагим шабача. Ҳа, дидим дадалбаём. Ки ин хел попши тайёр кардагиай, скорее всего ин хел чиза фақат подзаказ мекунӣ, яъне ки серийни производство ин хел чиз нестай. Ва саволи охирони ман ки барои чӣ ин хел чиз дар корай? Чӣ ҳайрон мешем? Просто як пораи стула бридай дар лаганча мондай. Мумкин маззаи стул дар у одами бридагӣ махлул боша, болои да бисёр одамо шитаган, маззаша тағйир додаган. Ки чӣ барои чӣ мақсад бошим, ман намедонам. Медоним бинавис ҷавоб дар ҳамин сурат. Так чӣ фаҳмидем бародаро дар ҳамиҷа? Бале, одам бо шнуркҳои кросовкиёша маҳкам кардааст. Но савол дар инҷа меяд ки пота дар болои стул барои чӣ мондагӣ? Поиша ки шнурокша маҳкам кардааст, уш дар замине поиша ки маҳкам карда буд кардаги, уше дар болои стул. Ба фикрам ки ин одам қати логика гарини чақай. Хайҷаш по фикрам ягон ҷои удивительнагиш нест, ҳам братва. Просто волейбол, обычный волейбол, чӣ? Ничего. Ягон ҷои вайш нест. Просто названияш ай волейболи оддӣ камтар фарқ дора. Харабол?
дар ин бора чӣ гуфта метавонем бародаро? Оқибати занкалонӣ ки намемонад рибалка брай. ин суратам бародаро савол дора. чӣ хелиро оварди иҷа? Овардӣ. Барои чӣ овардӣ? ва хай барои чизе наовардӣ, чӣ хел оварди наовардӣ? Чӣ бата дар болои ӯ шиштагӣ? Барои оне ки қадар ҷои холӣ аста. Возможно оварда именно барои шиштан? Ну ишам намешава охи ҷо ҳастай ку. Воши ман намедонам чӣ бугум. ва бародар честно бинависем ки агар ҳамин хиялчиро шумо дар ҳаёти оддӣ медиден дар берун чӣ хел мешидем? Биёй остановка нӯхи одам дар пеши чизаге. Ай сурат да чӣ мегем бародаро? ин одам имитатсия кардеста ё ки йога заниматсия кардеста ё самовнушинӣ кардеста чӣ кардеста не ки дар болои то есть ки йога дар болои хуг. Ака чӣ мешава ин? Хугаёк? То есть хугаёк? Хугаёк бошин намедонам бародаро чӣ мешава ин. чӣ метавонем бигем бародаро? Ҳеҷ ин сурат тасдиқ мекунад ки ақл дар синни сол нест. Ақл аз синни сол вобастагӣ надорад. Иш боша чӣ? Ишам ҳамун бародаро. Ишам бо давоми ҳамун сурат. Ё ин ки мусор с возможности самовывоза хидшхича мебарад. баъд ин сурата дидан манам дар фикри ман хел мезанад ки адамрғмам дормам ура чӣ гирам занҷир хади багардам бердам. Ҳама агар газона ба хаскашак тоза кунанд ай барго изанак ба палисос тоза мекунанд. То есть ки интересно чӣ хел ӯ да получатся кардеста боша ӯ палисос забиват намешава ай барг. То есть ки даида чӣ гуфта мешава? Одам вуҷуд надорад ку ин қадар ҷо дошта боша барои чӣ кардан. Ну агар ки дошта бошам ба яр рулон намешаваш ки ӯра корошо буд кунӣ. Ва ну ин вариант қадхусоз кор намекунад. Варианти диге ки мумкини обшествований туалет боша. То есть ки ягон специалин ҷо боша ва дар уҷа чанд одам зиндагӣ кунад ва ҳар як кас отдельни рулонои худшона мондагӣ бошанд. Не ки ҳамсояша бугад айти калона рулони мара бисёри сим бар рулони хитамон. Но дар иҷа савол мешава ки ӯ чӣ хел мефаҳманд ки кадом рулонае кие? Ба фикрам пул дора. Ранги дари мошинвори миёй ба туалет шити меҷихи дик маргат мекунад мефаҳме ки о намешахта. Ичиай чи зимистон ови яхкадагӣ одами таналиш дар болои матрас обозӣ када истои хечи. Зимистон ай хунакай танали чай хечи. Иш проблема мо нест. Так ира чӣ хел метавонем фаҳмонем? Наказани одама наказат кардагиян ки бӯи берсиқати ховарова не. То есть ки противогаз барои чие ки газа пропустит накунад. Мо возможно ки и тестай ки ку противогаза букаш бӯи берси мана мефаҳм ё не? Ай ҳама да безеби шамия ки яке агар противогаз вайрон боша гази берси пропустит шава ва бумбара. Ба дар отчёт менависанд ки сарбоз мурд дар натиҷаи бу кашидани гази берси. Бардорам ада хайр то видеоҳои оянда. Видеои нав интизор бошед.